салом алайкум дӯстони азиз. пеш аз видеоро сар кардан мехом якчанд комментарияро баҳри шумо бихонам. баъд видеои худро сар кунам ки ин комментариҳо дар видеои пешина буд. ҳамёро мехонам, шумо тамошо кунед. дилия меҳрож навиштаанд: салом, шумо ҳозирам хонаатон нарафтен? роҳ даҳед. худоҷон нигаҳбон бошад ҳамаи шуморо. ва алайкум салом. мо хона омадем, айни замон дар хонаем. худо ҳамаи ғариборо нигаҳбон боша. бо дар давоми видео мефаҳмем ки ба мо чӣ шидагия дар раҳ, чӣ ҳодисаҳо рух додагия. маҳорат теғи нависондан. худованд ҳамаи ғарибонро ба дидори падару модарашон насиб гардонад. омин. касе гапи мада розиай лайк монад. 6 лайк гирифтай. худо ҳамаро нигаҳбон боша. худованд ҳамаи ғариборо ба дидори падару модарашон бирасонад. албатта ки мо ҳама вақт ҳамин дуоро мекунем. саидов нависондаанд: видеоҳои шумо аҷоиб, интересни, влоготон бисёр шавад, нағз мешавад. албатта кӯшиш мекунем ки видеоамона дарозтар кунем. ин ҳамин саидов вори бародаро ҳастанд ки моро мотиватсия метанад. мо видеороликҳои нағз пешкаши шумо мекунем. ёди аллоҳ нависондаанд: бечораи мурдара ақаллан ҳамун мошина монем гӯен гизара и одамои мода чӣ шида боша. албатта мо уҷа мурдем айзорара не ки намемонанд гизарем. гуфти гапҳои калонамон ки овай боло лӯяй. шавкат эвазов навистай: салом алайкум салом бародари азиз, гап нест бо лайк мондай. худо ҳамаи ғариборо нигаҳбон боша. мо ку ба ватан расидем, не ки шумо ғарибо худона эҳтиёт кунед. қуръантиҷӣ нависондай: ба пеш. гап нест додари азиз, шумоам ба пеш ҳаракат кунед. иншоалло ки худованд гуфта ай шумо ҳаракат, ай мо баракат. диловар амонов нависондааст: ба пеш ака, ба шумо барори кор. гап нест додари азиз, илоҳо садсола шавӣ. ҳамхелик гапҳои ба маъне менависем, бовар ки одам як қабат гӯш мегирад. миннатдорем мо ки ҳама хел подписчик дорем ки дастгиримон мекунанд. зинда бошем. муҳаммад Джураев нависондааст: бародар мегуфтед инҷо чӣ гап шуд? бародари азиз, видеоро то вақтча тамошо ку, дар давоми видео мефаҳмед. бистро готовид пари, видеоҳотона интизорем навиштааст. ташаккури зиёд апаи азиз. илоҳо садсола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. мо аз ин пас дар ҳар як видеое ки мекунем ҳамахали комментариҳоро мехонем. касоне мехоҳанд ягон шеъре менависанд, мехоҳанд мо дар ин видеои мо биашераш, метавонанд шеъри худшона бинависанд. мо ҳатман дар видеомо ҷош мекунем. соат бо вақти Москва яги ров набуд ки мо аэропорти Домодедов дар самолёт штарахкӣ кардем. билети мо соати 10 кам 12 бояд мепарид, не ки камтар дертар парид. ина чӣ хел ки шумо мебинед. уже самолёти мо паридагиай. баъди 3 соати парвоз мо дар границаи Қирғизистон даромадем. ина ҷои шумо мебинед. иҷа Қирғизистон. баъди 4 соат 20 дақиқа мо фуромадем дар аэропорти Киргизистон. майда фуромадем. хай моро нағз пешвоз гирифтан. аэропортшон дая пустӣ набудай. чӣ хеле ки айхамон дурунҳои шаҳрдай, айёи хел набудай. баъдан мо гуфтем камтарак фуромадани одаморо синёмка кунем, нишон битем ки моро намондан. гуфтан иҷозат нест камера накунен. баъд аеҷа хай мо таможниш даромадем. таможниша вообще камера кардан намондан. таможнишам где-то ним соат дамо гузаштем таможнира. баъд ай таможни биромадем. рост мошино ҳастанд, границаи Тоҷикистон мебаранд. 1300 рубл мебаранд. инаи чӣ хеле ки шумо дар навор дидесен. и территорияи Қирғизистонай мо граница рафтесем. мошини мо 6 нафар мегира. сари ҳар як одам 1300 рубл.
уҷа вақте ки кадоми ба ош омагӣ боша, вақте мебурой миян 1,5 2000 меган, саростима нашен, аммо 1300 мебаранд. даже 1000 дам аммо бачаҳои мо омадана, мақсад Starex дай камтар дертар меояд. мо 1300 мошини майда гирифтем рафтем. ина қирғизистона шумо тамошо кунед. як чизи дига нагуфта намонад дӯстони азиз, ки ай самолёт вақте мефурояд то границаи хумона 6 соат да меояй. баъд вақте границаи хумона гузашти бо таксиҳо истогагиян аюҷа бо ба Душанбера бо тичени ягон 6 соати дига бо меояй. хай бародарои азиз, границаро камера кардан намемонанд. Границаи Қирғизистонро гузаштем, ина границаи хумонам гузаштем, ягон ҷошона намемонанд ки камера кунӣ. ин ҳамиҷа омадем, маҳкам шидем. ай соати 6 бегаҳ, ина ҳози соат 9 саҳар аст. то ҳозира мо маҳкам дар ҳамиҷа истодагием. аиҷа баъди ягон соатҳои 10 даморо ҳуй мондаанд. баъд бояд ҷои дига шуда бояд 3 соати дига маҳан монкан. баъд бо аиҷа бо ҳуй мондаанд, рафтем бо як ҷои дига шуда бояд 2 соати дига ори маҳан кан. навора то охира тамошо кунед, мефаҳмед. баъд ҳамон ҷое ки 2 соата маҳан кан, ҳамонҷа Зиёддин Нурзод омад. баъд шапошап бисёр шид ва ҳуй монданд. Тағат ҳаст ка хелаш ҷо истогем азаш. Тоҷикистон як ҷое дорад, сафедара рафтагӣ бачаҳо меравад. алон шавад. бародар комест ба дараҷаи ҷинҷ кардем, як ҳафта шуд.
اینا وقتی ما را ماهان کردن گفتن در پیش ترمای ما باور نکردیم که آمدیم نسیم در پیش ترما بوده. اینا چقدر که شما در نوار دیدین یک نفر مون گوش نکرد رفتک تای ترمامون 4 نفر در اونجا جونا با حق سپردن. برای همه کمی که با اوش میاد چیزی که میگن تون بگن راه محکمه значит محکمه سرکشی نکنین نه بروی نگریزین نرین. همون بچه ها کم برو آمد گریخت ماشین قطی رفت شو تای ترما مونده. Tamam bakırım tağa. آمدیم خیلی برادرای عزیز دروی تونل پری برف همه خیلی برف زدگی باور کن دروی تونل ها پری برف شدگی خیلی میگن که آدم صبر کنه به همه خواستهاش میرسه. به همین خاطر وقتی راه در برآمدین با صبر باشین. خداوند با صابرانه. O ne tarma xan.